Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азизу меҳрубон, умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи Аллоҳ созем хубем. Хостум имрӯз баҳри шумо камтарак влог кунам. Дар инҷа дӯстони азиз, рӯзи якшанбе мо ҳамроҳи оила ҳама каса будем, тамошо рафтем. Чанд кашида буд, ҳавои хушрӯ накадагӣ буд. Якшанбе ҳавои хушрӯ када, инем хеле кӯдакоро гирифтем, ҳама каса тамошо рафтем. Мо рости гап чанд кашида ами ҷамъ бошум, мавқеъ ами Москваро намедонам. Ин инҷа ҷое будае ки шаварум нами чиша фасадча ҳамиё кор кардагӣ будиян, ҳамиё соз кардагӣ будиян. Баъд якҷоя ами иққа гаштем. Акун меравем тарафи ҷои даркори мо, ки чанд кашида буд ҳаминҷа раҳакӣ будем, ҳавои соз набуд, наомада будем. Қати кӯдако инамиҷа май болош гап задестам, ба хотире ки уҷа вағочиқ бисёр буд, овоз шум набуд барои мо. Май болош гап задестам. Инаи сердечко маҳқул шуд, гулои хушрӯ, соягӣ, ҳавои хушрӯ буд. Як ҷоя бо мо бошед, дӯстони азиз, иншалло ки шумода маҳқул мешавад. Духтаракои хушрӯ бораи имрӯзаи ма. Инаи туфло скидка кашидеста, кадомет ки кӯдакотон мактаб меравад, ҳатман бигиред, пушаймон намешавед. 740 рублей. Дар бозоро ай бигем 1000 рубл боло сар мешавад. поппушӣ 2000 3000 қиматан. Барои мо бигиред, пушаймон намешавед. 1 сентябрда бениҳоят чизаки хушрӯ. Баъд ма хеле буд ки дар ина хеле безеб шудагӣ буд. Я таи гирифтем, я таи салаткунакай, инаи ялата барои трезашакӣ. Баъд инаи чанд қашида буд, ҳамира мегирам, гуфт ҳисобдам барои моҳои кӯдако. Инаи калони хушрӯ буда, яти дига майдак мегирем ва хеле крем майда, ранги крем. баъд инаи дезодорантро гуфтаниём бигиред, пушаймон намешавед. бениҳоят хубай дар магазинҳо ай 224 рублей боло сар мешавад. бо майдатарай и калони хушрӯ бигиред, пушаймон намешавед. На дута гирифтем, ята ба мужской, дута женский. Ман фақат бигирам, дута мегирам. ба стиральный порошок амози скидка рафтестай. И чизое ҳастае ки ман фақат ба скидка мегирам. Скидка рафтестай, марҳамат кунед, кадомет ки харидорӣ каданӣ бошед, дар номеромон бинависед. Яй собуна бениҳоят хубай. Ирахай ба випум гирифтам, крем. Инам хеле. Ина туфлякош. Калгӯйкишам навай чи заказ кардем. Ай Валберес. Ина юбкаи заказ кардем. Ман ҳозирам скидка рафтестай дар юбка. Метавонед ки харидорӣ кунед. И ҳамаш тайёрӣ барои мактаби лифулум ҷои сурх шуда берум ромада будем, афтода сухтай. Ина хариди мо ай Валберес. Ина чизо да фабрилик неста, барои вай ай Валберес заказ кардем духтаро. Дӯстони азиз, краска чизои скидка рафтеста буд. Ма заказ кардам, гирифтем тренажер, бо ёду тренажер дар кора элифшонда. ҳоли нимуш наомадай. Нехел калготки, бениҳоят калготкиҳои хуб. Скидка рафтеста будай уҷудам, гирифтем. Инаи 100 та свидная бумага, намедонам чанд сум буд. Бениҳоят арзон, 5 свед дорад. Ама 5 свед истифода мебаранд, намебаранд, намехеле. мо ҷой дар коримон омадем, қариб расидем, намедонам барои чи ини одам мезуқад. барои чи мезуқед? ҳозир намҷо мерем, насиб бошад, на насиб мо бошад. билет гирифтем, рафтастем аку. шодии Фаризаро биаку. Я хеле шид папаш ваъда кардагиаш, ин аку омадем. Ина мере интихоб кардем. туда тоқа тудаш 1,5 соат 3000 рублей ҳамамон. дӯстони
азизу меҳрабон, аз сабабе ки мо дертар дуромадем, аллакай ами карабл пур буд. Дуромадем болода ҷо набудай. Ҳама аллакай да боло шиштагӣ будай. Мо ами якум этажишда дурунда ҷо будаю, некем чи кондисионеруш кор намекардай. Барои мо дар ними берун шиштем, тамошо кардем. Хушрӯ маҳқул шуд, гудакора дар иҷа шинондем, бо камтарак карабл ки рафтак бо автобусшуд гирифтем. Ними хеле када 1.5 саат мона бугем гузарондем. Дар ҳами расидем, метонистем бо обратно биёем, лекин нахостем, ба хотире ки худут тоқа бошӣ созай, хеле тамошо мекунӣ, спокойно тамошо мекунӣ. Кати гудако бошӣ, якташ ами ҳечи набудай охир фақат мегем. Еш ман намеоям, рошан намеоям. Хуба сига ва папаша бо омадан гам будай. Немихел хай тамошо хуб аҳаличиятонам ҳатман ки буравед, пушаймон намешавед. Дӯстони азиз, бениҳоят ҷои хуб, қариб вақти расиданмон. Инамиҷа ай боло шаварам камтарак видео кард, буромадан Фариза биё бубуроем боло гуфт, буромадан камтарак видео кардан. Дар ҳаминҷо боша влога ба поён мерасонам. Дӯстони азизу меҳрубон, ҳатман ки дар номеромон бинависед, ба кор қабул мекунем, заказ боша мегирем ва кадомет ки рафтагӣ нестед ҳамин ҷоҳои хуб, ҳатман биравед, тамошо кунед, пушаймон намешавед. хубтараш иҷа шаб дам кор мекуна, бегаҳ да биравӣ бо хушрӯтар тамошо мекунӣ, ё ки ҳавои салқинда. Мо рӯзе ки рафтем бениҳоят гарм буд, 30 градус гарм буд, бениҳоят гарм буд. баъд кӯдако бисёртар ғам буданд. Немехел дӯстони азиз, раҳмат ки то охири влог бо мо будед. ҳатман ки як лайк, як комментария бинависед. бениҳоят миннатдор мешавем аз як шумо, кадомет ки то охир бо мо будед. Як бори дигар раҳмат.